این навор дар мактаби гулчини маърифат бахшида ба 16 рӯзи алайҳи хушунат дар оила намоиш дода шуд. дар ин чорабинӣ намояндагони ташкилоти ҷамъияти мир, маркази имконият баҳри рушд, ирода бобуҷонова ва роҳбари дафтари минтақавии лоиҳавии барномаи рушди созмони милали муттаҳид дар шаҳри хуҷанд мақсудҷон арипов иштирок доштанд. мақсудҷон арипов суханронӣ намуда гуфт ки мавзӯи хушунат нисбат ба зан то имрӯз масъалаи муҳими ҷомеа ба ҳисоб меравад. имрӯз дар кураи замин зиёда 35% занҳо ҷабрдидаи зӯроварӣ мебошанд. барои ҳамин ҳам инсон ки ҳастем мо бояд дар дигри мо иззату эҳтиром кардем. насиб боша солҳо мегузарад аз ин рӯз. шумо хонадон ҳам мешитон, мефаҳмитон ҳаёт чӣ буда иша. агар дар хонадон меҳру муҳаббат, ҳамдигар фаҳмӣ, яъне дастгирӣ набошад, агар ва оилаи бениҳоят камбизоат ҳисоб мешавад, на танҳо аз нуқтаи назари молу мулк, балки аз ҷиҳати маънавӣ ҳам. бо қарори созмони милали муттаҳид ҳамасола 25 ноябр то 10 декабр 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбат ба занону духтарон қайд карда мешавад. гуфта шуд ки дар дунё 875 миллион нафар занон ва духтарон аз навиштан ва хондан маҳрум буда, 39 000 нафар духтарон ҳамарӯза оила барпо менамоянд. дар охир навори тарбиявӣ намоиш дода шуд. навори мазкур наврасонро барои пешгирӣ ва мубориза алайҳи хушунат даъват мекунад. чорабине бахшида ба 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбат ба занону духтарон дар дигар мактабу донишгоҳҳои вилоят низ доир мегардад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.